15 сол боз ширкати Pomir Energy фаъолияти худро дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон пеш бурда истодааст. баъд аз дар моҳи декабри соли 2002 ба имзо расонидани шартномаи консессионӣ байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати Pomir Energy, марҳилаи наве дар энергетикаи ин минтақа оғоз ёфт. бо мусоидати ҳамаҷонибаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бунёди Оғохон оид ба рушд ва дастгирии Бонки умумии ҷаҳонӣ, корпораtsияи байналхалқии молиявӣ, котиботи давлатии Швейтсария оид ба иқтисодиёт ба ин соҳа $26.8 миллион амрикоӣ сармоягузорӣ карда шуд. айни ҳол он аллакай ба $53.3 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико расонида шудааст. муваффақияти нахустин ин бо иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соли 2005 ба кор андохтани навбати дуюми калонтарин нерӯгоҳи барқи обии вилоят Pomir 1 буд. дар давоми 15 соли фаъолияти худ ширкат ҳамаи 11 адад нерӯгоҳи барқи обии дар мувозинаташ бударо таъмиру азнавсозӣ намуд. як қатор деҳаҳои дурдасти водии Вахони ноҳияи Ишкошим, водии Бартанги ноҳияи Рӯшон ва водии Язгуломи ноҳияи Ванҷро нахустин маротиба бо қувваи барқи хушсифату ҳамешагӣ таъмин намуд. аз ҷумла таи солҳои охир нерӯгоҳҳои барқи обии хурди Намангуд, Шӯҷанд, Пасор, Савноб, Сипонҷ, Андарбак, Техарв азнавсозӣ шуда аз нав мавриди истифода қарор дода шуданд. дар натиҷа таъминот бо қувваи барқ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз 13% хонаводаҳо бо таъминоти ҳамагӣ 12 соат дар як шабонарӯз дар соли 2002 ба 96% хонаводаҳо яъне 34,000 хоҷагиҳо дар соли 2016 ва 2147 муассисаҳои хурду миёнаи дар 24 соат ва 7 рӯз аз нерӯи барқ бархурдор расонида шуд. таъмиру азнавсозии ҳамасолаи иншоотҳо ва таҷҳизоти мавҷуда баланд бардоштани эътимодияти нерӯгоҳҳои барқи обӣ барои амалӣ шудани лоиҳаҳои гуногун, равона шудани маблағҳои муайян имкон дод, ки иқтидори истеҳсолии нерӯи барқ дар ширкат 83% афзоиш ёфта, талафоти қувваи барқ дар шабакаи асосӣ то ба 11% кам ва ҷамъоварии маблағи қувваи барқи истифодашуда ба 100% расонида шавад. имрӯз бо мақсади беҳбудии хизматрасонӣ 98% муштариёни вилоят бо ҳисобхонакҳои электронии замонавӣ таъмин карда шуда, дар ҳамаи иншооту таҷҳизоти барқӣ системаҳои ҷадиди билингӣ ва азкӯе ҷорӣ карда шудааст. инчунин аз соли 2008 то кунун ширкати Pomir Energy дар доираи ҳамкориҳои назди сарҳадӣ бо давлати ҳамсояи Афғонистон ҳамагӣ 9 лоиҳаро бо маблағи умумии беш аз қариб $9 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико амалӣ намуд, ки дар натиҷаи онҳо зиёда аз 40,000 нафар аҳолии вулусволиҳои Шуғнон, Султони Ишкошим, Нусай ва Моҳиммаи Ҷумҳурии Исломии Афғонистон ба шабакаҳои барқии Pomir Energy пайваст карда шуданд. дар айни замон дар ҳудуди вилоят бо дастгирии бевоситаи ҳукумати мамлакат, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва маблағгузории институтҳои молиявӣ сохтмони нерӯгоҳҳои барқи обии Оқсу 1500 киловатт дар ноҳияи Баландкӯҳи Мурғоб ва Мотраун 300 киловатт дар водии Язгуломи Ванҷ идома дошта, марҳилаи тайёрӣ оид ба сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Себзор 11 мегаватт дар ноҳияи Рошқала идома дорад. Pomir Energy ҳамчун нахустин намунаи нодири шарикии давлат ва бахши хусусӣ тибқи шартномаи консессионӣ дар соҳаи энергетика амалкунанда буда, тамоми фаъолияти худро дар асоси рисолату дурнамои худ, ки равшанӣ ва гармӣ барои ҳар як хонадони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аст, ба роҳ мондааст. маҳз ҷиҳати нишон додани идоракунии самаранок ва рушди устуворӣ расидан ба мақсад дар доираи шарикии давлат ва бахши хусусӣ, ширкати Pomir Energy аллакай 2 маротиба аз тарафи Комиссияи иқтисодии Аврупоӣ, Созмони Милали Муттаҳид дар қатори лоиҳаҳои беҳтарини сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ карда шуд ва дар пешорӯи 15-умин солгарди худ бошад, дар қатори 22 ташкилоти беҳтарини ҷаҳонӣ дар соҳаи афзун намудани дастрасӣ ба барқ ғолиб баромада,
соҳиби ҷоизаи бонуфузи байналмилалии Ашден 2017 Британияи Кабир гардид, ки ин ба дурнамо ва рисолати ширкат ҷавобгӯ мебошад. дар оянда амалисозии силсилаи лоиҳаҳои нав дар назар аст, ки ҳамагӣ ба беҳбудии минбаъдаи хизматрасонӣ ба муштариён ва таъмини истиқлолияти пурраи энергетикӣ дар вилоят равона шуданд. Помир Energy, нур дар боми ҷаҳон.